Ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманд кӯмак мекунед. Дӯстони азиз, аз ҳар як қадами шумо ба хотири худо хоҳиш мекунем ки имена ҳамин видеои моро дастгирӣ кунед ки ҳамин акае ҳаст ки алҳамдулиллоҳ моро чӣ қадар дастгирӣ кард, хусусан дар ҳамин масҷиде ки дар Сафон мо сохтем алҳамдулиллоҳ. трезоҳои пластикӣ ҳамин та 1,150,000 буд, чанд буд, яъне ки бисёр шида буданд. ҳамин қадар скидка калон кард, мо 1,100,000 чанд ҳамия спордем алҳамдулиллоҳ. бо ина падаконикошон омадем аз ҳамин ҷа бигирдем. дӯстони азиз, ин трезоҳои пластикӣ ростиш бакун қана мефаҳмад, ин трезоҳои пластикӣ соз мекунад ака дар Раминский район, акай Торждин мегам, яъне ки акаҷон беҳад дар хизмати мардум беҳад тайёр аст. бародарое ки стройка доред айрӯи баҳор, стройка доред дар Тоҷикистон, яъне ки ба гаранти бачаҳои худмо, бачаҳои мусалмони худмо ки алҳамдулиллоҳ завод чукам тароз бепарияд кай барои ул вақт кор нест. ҳамин ёра заказ мекунем иншоаллоҳ. даставкашо ба тамоми шаҳри Тоҷикистон аст ки ба воситаи фурӯи Тоҷикистон роҳӣ мекунад. дар ин Москва боша ба тамоми ҷорам роҳиш мекунад, даставка дора. фақат размер суҳбат мекунем акай Тоҷдин дар алоқаи шумо хоҳиш мекунем ки шахсоне ки стройка доред оид ба ҳамин трезаву гапчам ҳамиё ҳасте ҳамо апозам занед. ин аппаратош ҳамаш ҳастанд иншоаллоҳ. ин ҳозир трезои майдаашам нишон медиҳем дӯстони худо. хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо ки дар хадмат ки ҳамин трезо дар корай, веран дар корай ва тамоми яъне хадмати ки иморатҳои калондорӣ бародаре ки домсоз ҳасте, яъне ки дар шаҳри Россия ё дар Тоҷикистон домсозе метавонед договориться кунед. беҳад алҳамдулиллоҳ чи ҳамин ширкатшо широк як калонанд, метавонанд заказ кунанд ҳамин трезоҳоти барои домо, барои хадмат ки масҷид месозед ба масҷидора иншоаллоҳ ака мекунад, бо скидкаи калон мекунад ки яъне масҷиди Сафон моро ака худаш гирифт рафт, бо худаш ба дасти худаш алҳамдулиллоҳ чашм мондаш ки тӯли 5 моҳ буд, 4 моҳ пеш буд иншоаллоҳ. хулоса аз ин ки бисёр гам намезанем, заводи хуб доранд барои пластикӣ. аз ҳамин чӣ мегӯям, майдаҳак саркарагӣ то домои калона то масҷидора ҳамаша алҳамдулиллоҳ дар трезаи пластикӣ шишаҳошон ба қувват хеле намуди боша ҳаста акашон. гарантия қатӣ иншоаллоҳ. яъне ки ба гарантӣ бо худаш қатъи суҳбат кунед, рақамҳои дар рӯи экран ма рости нарх навои трезои пластикӣ намефаҳмам. хоҳиш аз ҳар як қадами шумо ки ҳар як мусалмон, ҳар як бародари тоҷике як заводу фабрика ҳуй мекунад, мо чӣ кор мекунем, ҳаракат мекунем ки рекламаш кунем, ба хотире ки хеле ҳамин мардуми мо ҳама вақт алҳамдулиллоҳ ки мо дар стройка кор кардем, бисборо ҳамин такрор мегӯм. вақте як кори бо хуб мекунад, бизнес мекунад, хурсанд мешем ки ҳамин бародари мо заводи тахта дарбарорӣ, трезабарорӣ ма кара ваъда дода будем ки миём иншоаллоҳ. имшаб барои ҳамин падаконикои масҷид омадем иншоаллоҳ. ҳаракат кардам ки ҳамин якара бо як рекламачае кунем то буфаҳманд аз мо ки ҳечи неста. хай як бародари пайдо мешавад, занг мезанад, сабаб мешавем ҳамон бародар бо корош буд мешавад. бачаҳое ки боз мегӯм дар трезаи пластикӣ фарқ надорад, дар тамоми гӯшаи дунё, яъне ки Россияву Тоҷикистонро дар назар дорам, Ӯзбекистонро дар назар дорам, бихоҳӣ барои пластикӣ занг бизанед, ака қатъи суҳбат кунед, рақамҳои дар рӯи экран акай Торждин ба тамоми ҷора иншоаллоҳ дар трезаи пластикӣ роҳӣ мекунад. акаҷон хай масъалаи гарантиш худ бо худшон суҳбат мекунем, мефаҳмонишон. хай худованд ҳифзон кунад барори кор. хурсанд мешавем ки ҳар бародари тоҷик хусусан бо дар ин давлати ғарбӣ меянд ҳамчунин заводи фабрикаҳо ҳуй мекунанд. ба пеш мардуми мусалмон, мардуми Тоҷикистон. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ.